Салом алейкум дӯстони азиз, соза назен саломати хубай тамошобино магазини 1001 майдачӯи дада новинка омадагай. Ина стульчикои фасон ози бори нав як гала омадагай. Ҳамаша шумода нишон метиҳам. Бозори Корвон тарафи Тило бозор барои ҳафтум дарвоза мешава. Рақамҳои яке аз савдогароро мемонам доставка дар кор боша нависеншона. Ира бинед чӣ хушрӯ стульчико 35 сомонӣ. Ана баъд касе парта гуфтагӣ буд. Парта чанд сомон? 65 сомонӣ. Парта ҳам бисёр омадагиай. Айнаи стульчико бо омад. Касе ки пурсидеста буд. Баъд коврик. Медонам ки коврика интизор буден. Мана 70 сомонӣ мана. Коврикои хушрӯ омада. Ино ду тарафайн бо рисункои новинка. Единорожка дора. Кӯдакон аз мебинан. Мана аз ду тарафам метонен ки ира партоен. Хулас 70 сомон. И чанд ба чанд чай? Як ним ба душт буда. Калонтарош наомадида. Ана ози коврикои новинка я намуди дига ҳастай нишонтон метиҳам. Чи и духтаро 70 сомашай. Ана ин модель боша бо нав будай. И шанс май. Ози мекушоя нигоҳ кунем бор-бори навай духтаро ба ҳазур тамошо кунен. Баъд метонен ки омада харидорӣ кунен. Хушрӯа инам утеплённый тамошобино. Калон боша. Калонай? Калонак будай. Ҳамиқай калониш? Ина духтаро? И чанд сомай? И нархш маълум набудай духтаро. Барои бори навай ҳозир нархгузорӣ кардагӣ нестан. Ина ҳам кӯдак бо алфавита ёд мегира. Ҳам бозӣ мекуна, ҳам ёд мегира. Хулас коврики новинка. Қафошини хеле утеплит кардагиай. Мана. Тарелкачои новинка. И чоркинҷошам 10 сомонай. Инаи новинко духтаро 10 сомонӣ омадай. Ина глако ҳамаш 10 сомон. Марҳамат касе ки чи гирифтанияй. Тарелка бо хеле пасуда гирифтанияй биёен. Инами модело ҳамаш бори нав омадагиай 10 сомон. Инаи тараф ҳам духтарако 10 сомонӣ. Марҳамат бинен чихе бисёран. Ҳар хела моделакои фасонак инаи гулдоракошам омадая. Ямам хе 10 сомонӣ. Хулас бисёр омадагиай. Бор ҳозир ман шумода то охири навора тамошо кунед. Шумода ҳамаша нишон метиҳам то қадри имкон. Иҷа магазин беҳад калона мисол ҳамашам нишон дода намешаваю. Вале то қадри имкон ма шумода абзор мекунам духтаро. Ана бадани моделло ё 10 сомонан 10 сомон 11 сомон ина духтаро. Мана ин моделло ҳаст 11 сомон нимкосаям. Ана баъд и тарафа бинен тарелкочка хушрӯча ҳамашон 10 сомонӣ. Мана ин розбиёям қафасонаи пеш диден 11 сомон. Ана ин моделло чи? И 10 сомон пластмассияй. 7 сомон и 7 сомон. Ана баъд духтаро новинка омад. И 30 сомон. Новинкара бинен шакаргиракая. Мана 30 сомон будай. Кришка дорак. Ана ин модель бошад 25 сомон. Ина калонакан. Ира нишон дода будам духтаро ина бо омад 95 сомонӣ. Ана пиёла каси пиёла мегида. Марҳамат пиёлошон кадо меша ки гирен 8 сомонӣ тамошо бидно. 8 сомонӣ. Бисёри бадай. Бисёр новинкаям. Ина ино чанд соман? Ана ин бори нав. Сурайо чанд соман? Ина 15 сомонӣ. Ана 15 сомонӣ бори нав. Марҳамат духтарако. Хоҳишмандо биёен. Мана 15 сомонӣ тарелкаҳои новинка. Глошам ҳар хелаяю. Ана формашам бинен чӣ хелаяй. Бори нав. Хулас биёен. Интихоб бисёрай. Тамошобино аз ин лампаҳо омадагиай барои дарс тайёр кардани кӯдако. Марҳамат инош 30 сомонан. Ина ин лампа. Ира бинен хушрӯчаи 30 сомонӣ духтаро. Ду расветка дора. Бо 35 сомона. Манаиш 35 сомон. Лампа барои дарс тайёр кардани кӯдако беҳад хушрӯи удобнияй. Ана инош бо 25 сомона дора на? Тараф бо 25 сомона ҳастай. Се нархай 30, 25 ва 35 сомон. Хушрӯ хушрӯан ҳамаш диден?
ҳам барои духтарако ҳастай, ҳам барои писаракотон. Мошинчаҳо ҳастай. Мошинчаҳоро ман нишон дода будам. Бо интихоб бисёр омадай. Ана баъд тамошо бино. Утижоки детский гуфта буден. Марамад омадай 30 сомон ая утижок. Утижок 30 сомон. Утижок 25 сомон марамад. Касе пирсида буд биёен гирен. Ана баъд их вай чанд сомон кукла? Ихшучай духтаро 45 сомон. Мана ин сакчаш бо хонача дора диден. Фасон ҳамҷои игрушкаҳошон аҷоибай фақат. Хулас духтарако биёен ай пеш бинед. Наушникҳои арзон овардагиян беспроводное. Ана ин амуд ваё ҳастай мӯйлни пурзир. Духтарако мана ин хушрувай чанд сомон? 35 сомонан. ҳамхе пузирёк меброя диден. Туҳфа кинед барои ид, барои фарзандотон духтарако беҳтаринай. Ин навора ма як рӯз пеш аз ид ба навор гирифтаистам, лекин шаби ид мепартом. Барои ки рӯзи ид бозор нест. Мана ира бинен бо и чанд сомон? Чай? 25 сомон. Набори қайчича дора, нохунгирак дора. Ина нигоҳ кинен духтарако. 25 сомони хушруча хулас. Ана тупора дида буден. Тупо 100 сомона дора, 80 сомона дора. Бо арзонош чанд сомон буд? 45 сомон, 25 сомон. Ана 45 сомона доштай, 25 сомона. Ана баъд игрушкора бинен, ҳами бори навшонай. Ина 10 сомон наборако. Игрушкаам бисёр омадагиай духтаро. Бо биёен ай пеш хитон як бор тамошо кинен. Заколкача, резинкачаҳоям ҳаста иҷада. Иёшам бисёран. Интихобои хеле хушрӯ. Мана бинен резинкачаҳора бинен хе интересни. Ина иш бо иша бинен фасонака. Иноям нархошон ҳами хеле духтаро 10 сомон бо дора 5 сомон, 7.5 сомон ҳар хелай нархошон. Шумо бо биёен ай пеш бинен. Ина мина бурако фасонаки ҳастан ки ребинен хе чанамуд резинкача дора. Аҷоиб хушрувак. Мана иҷада бо бижутерияам ҳастай. Бижутерияошон як дона 10 сомона доштай, ду дона 15 сомон, бо як дона 5 сомона. Ина ҳози бестен ира бинен охи духтарако. Резинкаҳои фасон набуракҳои хушрӯ омадай. Иш бо мишкача будай. Мана ира барои ягони кӯдакои ҳамсоя, ягон духтаракҳои калонтарак не духтаракҳое ки ҳамсояи наздикан метавонен гирифта ида туҳфа кинен ё барои духтаракҳои хитон. Хулоса ина ҳама чизакҳои новинка барои шумо омадагӣ ҳаст. Тамошобинони азиз, аз пасуда сар карда ба коврику ба ҳама намуди ашёи рӯзгор. Иҷада канцелярия дора на? Канцелярияҳо чанданд? Намё. Ичия ручка? Ина ручка 10 сомон. Чанд вай дора, цвет дора. Ина михушрува 10 сомона. Нигоҳ кинен 6 намуд вай дора. Чӣ меганам ира? Ина диден? Слим меганам хали. Слайм. 6 намуд слайм 10 сомон. Иҷада блокнотик, наклейка, ҳама чӣ ҳаста барои духтаракоям, барои бачаакоям. Инаи мозаикаи тамошобино кӯдак намхе ҳамаша ҳами сурата метавона ки сабирати кана. Фасонай барои ҳами моторикаи кӯдак беҳад ваяй бозии нағзай. Мана духтарако бори новинка и бакала шинохтен мультикда буд ку красавица и чудовище буд чи буд у мультик. Хулоса мана бакали ҳавай омадай 10 сомон. Чойникш наомадай? Чойникш наомада будай, фақат бакалаш омадагиай 10 сомон духтарако. Иҷада бинем бо бакал бисёрай. Хулоса бо биёен хитон интихоб беҳад бисёрина алакай обнӯшакҳои тобистона омад. Мана пластмасӣ мепирсидад. Марамад обнӯшакҳои пластмасии тобистона бисёр омадагиай. Биёен бо ай пеш хитон бинен духтаро. Шишагиёшам ҳастай 10 сомон донаш. Мана интихоби хеле ва хеле фасони зур. Че? Ана баъд ҳозир бо обнӯшакҳои чидор трубочкадор мепирсидан. Марҳамат, инаи моделшам омадай. И расветка омадагия?
ина 10 сомонӣ. Хушручаи ҳамешам удобнияи духтаро ҳамира бисёр мепурсиданд. ина духтарако 2000 биёен метавонанд харидорӣ кунанд. Бакало тамом шуда буд. Бо омад духтаро касе ки удафуспед накард марҳамат биёен аз ин бакалако ҳастай. Мана ин моделошам ҳастай, ана ин моделакошам ҳастай. Хулас обнӯшакҳои фасон мана 10 сомон. Чанд модел? Баъд новинкара бинен духтаро ҳам фасонак. Ино вая на донаш 15 сомонан 50 сом гуфтани будам. Вая 15 сомонай бинен чӣ хушруча обнӯшак. Аҷоибот фасонак. Куҷошта навистагия? Иҷада бо I love you навистаги будай. Хулоса ина чанд таранг як донаш 15 сомон калонакан ё. Мана бинен чӣ хушручаяне туҳфа кардандам беҳтарин туҳфа мешава. Ози айпеш фақат об менӯшӣ. Мана бинен тобистон ки гармияй фақат об менӯшӣ. ҳамроҳи худгирӣ беҳад хушруча. Бинен 15 сомон. Марҳамат биёен духтарако ҳози бо новинка ҳастай. У новинкаошам ма шумода нишон метиҳам. Ана ин модело новинка. Ишам 15 сомон. Ишам трубочка дора? Мана иноям трубочка доранд духтаро. Анамин наклейкаош ҷудогоная на? Ҷудогонаи худаш однотонниян. Хоҳен ҳамин наклейкаошам мечаспонанд, хоҳен меканен. Дар ин ҳолат часпондагия бинен хушруча. Хулас ишам 15 сомон. Аз инам чанд таваяй наклейкаош ҳар хелаяй. Хулоса ина бори новинка духтаро. Ана баъдан бо ина ино чандан? Ё 10 сомонан. Мана шишагӣ бинен 10 сомон. Барои равған гирифтан будай духтарако беҳад хушрӯ. Мана хоҳен аз ино мегиред. Ишам 10 сомай. Ана инам бори новинка равғангирак. Ина бинен ичхе хушрӯа шии равған чизе ки гирен и бо ҳами граммош навистагиай дариҷа беҳад удобнаи фасон. 10 сомон нархаш. Мана баничкоиҷа бисёран. Ина моделҳои новинкае ки ҳозир нишон додум. Ана ёш чиан? Ина инора бинен. Ино чанд сомон? Ино 10 сомон. И бо чанд таранг дора? Марама духтарако ина бакалои новинкаи бакало чандан? Ана и бакалошам новинкае калонтаран 2 донаш 25 сомон. Марамат тамошобино биёен аз новинкаҳоям харидорӣ кунен. Ана баъдан дариҷаям новинка омадагия? Чи? Мевагиракҳои фасон омадаги будай духтаро. Ози ма шумода нишон дидем. Чандин бор шуд ма инора нишон додистам. Ана мевагиракҳо боша бори нав ки ҳаст. Мана аз наздик шумода пешниҳод кунам. Марамат нархшон чандай? 25 сомон. Диден чӣ қадar мевагиракҳои фасон пластмаси ғавси хушрӯ. Мана чанд та ранг дорад. Баъд инаи модела бинен. Ин моделшам чӣ қадar хушрӯ 25 сом. 25 сомон будай тамошобинам. Хай пластмаси ғавсай намеги ки пластмасай шишагӣ метова. Качествашам зурай. Мана 25 сомон. Беҳад фасонак мешава. Марамат касе дар корай биёен духтаро. Аз инаи расветкашам ҳастай. Мана ина бинен. Аз ин хеле расветкаям ҳаст. Ҳам сурх, ҳам сабз. Духтарако вай омадагиай паднос нон гирак мекунанд одамо ҳарчи барои ҳарчи истифода бурдад. Хулоса 25 сомон пластмаси ғавси хушрӯи качестваш беҳад фасонак. 25 сомон ба калонай. Диден духтаро? Ана инчунин ҳозир ма шумода бо нишон метам чӣ омадагӣ ҳастай. Духтарако 10 сомона пасудо бисёр омадагиай контейнеро. Мана бинен инамҷа чизе ки мебинен 10 сомонай. Марамат нон гиракҳо ҳастай. Инаи модело инаи оҳаниё бошад бо 2 донаш 15 сом буда, яъне 7.5 сомон. Мана иша бинен. Ана ира бинен духтарако 10 сомонай. Барои ягон чӣ гирифтан. Ана ин модело хушрӯчае ҳастанд ки мана иш кришкаш мешава. Нархшон 10 сомони духтарако. Ана баъдан бо ҳастай намхел ваё. Хоҳен игрушка мегирен, хоҳен либос мегирен, либосҳои чиркин. Хулас мана ҳамхе ваёи калон омадагиай. Сатил гӯям ира чӣ гӯям духтаро? Ина хулас контейнери калон. Нархаш чандай? 25 сомони калони хушрӯвакай. Марамат
метавонен аз инам харидорӣ кунен. И аз ами фирма ку бисёр чизо ҳастай, диден? Беби дук нигоҳ кунен. Ва ёшам чизошам ай ҳамияй, диден? Ана бас тулчикои 10 сомона омадагияй, чандта сурат дора, чанд намудаста. Ина нигоҳ кунен, ай беби дак мешад, чӣ мешад, чанд чӣ доранд. Мачалка, анаи хел симаку, ҳар хел шотичкову, салфеткаву аз анамин моделай ҳамаш. Зубной паста гуфтагӣ будан, ҳана духтаро. Зубной пастаошонам бисёр омадай дафаш. Мана чӣ намуде хоҳем? Нами я пачкаш 10 сомония ёра. 7,5 сомон будай, намисол инами 7,5 сомонай. Ишам 7,5 сомонай. Мана и моделшам 7,5 сомонай. Ишам хулас чӣ моделе ки иҷада мебинен 7,5 сомон. Мана иша диде? И 5 сом будай донаш. Мана касе зубнаи шотка барои кӯдако пурсидагӣ буд. Бинен чӣ моделакҳои бисёр омад. Як чиз дигаям новинка духтаро. Мана клубничка. Ира қошиқи вилка бемони, а? Ина барои қошиқи вилка ягон чӣ монда, нигоҳ кунен барои хранения. Анаи моделако омадиян 10 сомония. И 10 сомон. И ёш чӣ? И қайхшрувае бо пастсафка дора. И барои чӣ ай? Барои ягон чӣ мегирем? Халала ягон. Ина бинен духтаро, пасонака 10 сомонӣ. Марҳамат, беҳад хушрӯча. Ана ино чиян? Ана и ланч бокса бинен духтаро. И чанд сомай? Ё 10 сомонай? Духтаро я ланч бокси фасонтон ёфтум 10 сомон. Беҳад нархаш хуб. Ҳамира кушокиҷон дуруншам нишонтиям. Ина иноям хай 10 сомонӣ. Иношам 10 сомон. Ана баъд инаям бори навай. Мана кришкадор. Мана иям бароям хе хранения да контейнерча гӯем. Мана 10 сомон. Во ай чанд таранг омадай калонаки фасонакан. Ана баъд и ланч бокса 10 смара духтаро. Бинен и қафасон. Мана беҳад хушрӯ духтаро. Кӯдак да ягон чӣ мегирен, авқота ягон чӣ мегирен барои мактабай, садикай. Мана 10 сомон. И хеле нарх ягон ҷода нестай. Барои фурӯхтан гирифтанин, барои мисол туҳфа ё ки фарзанди хитон беҳтарин интихоб мешавад. Баъди обнӯшакора бинен, иёшам новинка. Иноям трубочка дошта бошанд? Ино бе трубочкаян, шишагӣ. Анаи ҷои вайш боша, сиёҳош пластмассияй. 10 сомон духтаро. Ази дитта расветкаяй. Дитта расветкаи фасонак. Марҳамат, обнӯшакҳои беҳад хушрӯ. Инам ино ҳамаш боранд тамошобино. Ози нав ки омадагӣ, ози кушодагӣ нестан ҳамаша. Лекин шумо биёен, то вақте ки мен навора мепартам, аллакай боро ҳамаш ҷобаҷо мешава. Биёен ай пеш бохтон тамошо кунен, бинен борои фасон, борои новинка беҳад зиёд омадагиай. Ба духтаро слюнявчикои фасон омадай. Чанд сомон ино? 10 сомон. Мана пешбандако барои кӯдак, барои авқот хӯронданаш ҳамқа хушрӯчаки. Мана диден? 10 сомон. Ази интизор будан, ира мекуфтан. Марҳамат, биёин магазини ҳазору як майда чивидада омадагиай ба ҳазур интихоб кунен. Духтаро ланкаи хитоӣ. Хитоиҳоам хеле будай ланкаошо. Ланкара медонед, на духтаро? Барои бозӣ кардани кӯдако. Ира бинен. Ай хидмон сурб мекардан, чӣ кор мекардан, на поёнша. Ай ёра бинен чӣ хеле будай. Нархш чанд сомай ба? 10 сомон будай. Бо ира бинен чанд та ранг доштай. Мана биёин аз инам харидорӣ кунен. Инаи бозичакҳои новинка бисёр омадагиай. И худаш мерава. Беҳад хушрӯ. Чанд та расветка. Иноям и крабико 10 сомонан. Ана баъдан ира бинен охи духтаро. И ягон гирона, ягон чӣ мешида боша? Ира бинен, диден духтаро? Чанд сомай ба нархаш? 10 сомон. Ира бинен чӣ хушрӯча. Ай аз ин чанд намудай, а? Чанд херанг доштай. Диден 10 сомонӣ. Ана баъд бо бори нав чӣ буд? Ана кӯдакбинӣ ки рафтанӣ бошен духтаро, ҳатман ҳамира гирифта равен. Хушрӯча. Диден нархаш? 10 сомон. Диден сета ҷинҷироқ дора. Ана баъдан бо ҳастай приголка, инаи хел бозича, хулос ҳамаш бозичакҳои фасони новинка. И камазчо чанд сом боша? Инаи камазо. Ё 5. Ина мошинча, камазча, диден духтарако, хушрӯ 5 сомон. Ҷада бисёрай бинен, суратҳош ҳар хелаш ҳастай. Хулас, иҷа бозича бисёр омадай. Ина ино чиян?
ин ёёяя ёё духтарояд чавӣ ки мана ҳозиятша мекушоянд бинен касе намедона и чанд смай 5 сомон ипа чӣ ку мекуна гӯй мекунӣ махкам мекунӣ холоса и банд дошта аммо ёё и ози мо баи шашкастагиша гирифтем духтаро хулас биёен инҷа бохтон бинен ана баъдан бо ҳастай ана михела антистресс духтаро нархшон ина 10 сомон ду донаш 15 сомон будай не пластилини калон 15 сомон пачкаи калони хушрӯаи мана бинен бо чӣ омадагиай иҷа ду новинка бисёра нигоҳ кунед намино ҳамаш бори навай и чанд смай духтаро ира бинен биё гирон када метавонед гирон ку бина ина 45 сомон будай и ягони хеле дилинг-дилингам мекуна ина диде пассон думбра ина мино ҳамаш боранд духтарако марҳамат омада бо айпеш хутон бинен то вақте ки навори ман меброя бори дигар такрор кунам ҳамаи и борои новинка аллакай ҷобаҷо мешава шумо метавонед ба ҳазур омада тамошо карда бо хутон интихоб кунен ира бинен хӯ пасдои чӣ хушрӯ омадай ина и тараф ҳамаш 8 сомониам мана чизе ки мегирен и тараф 8 сомонӣ ҳамагӣ хулас биёен бо хутон бинен тамошобино бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баҳс мешавад хайр саломат бошед